ҳама дӯстои мабудо агар ин суҳбати моро бишнаванд масалан медонанд ки ман дурӯғ нагуфтесам, ин гуна коргардон нестам. вақте ки мардум аз деҳа ду нони гандумӣ ва як коса ҷурғот мегирад ба шаҳр ба радио меояд, радио ҳеҷ вақт аз байн намерад. тасодуфан ҳолат мисол ҳамин аксбардо акс мегиранд ба меранд мизоҷа мегӯянд ки бародар бин ман чихе акси зуд гирифтам биё ҳамин акста фалон сум мехарӣ. ман бисёр мехостам наврбардори касбӣ нею ҳаваскор шудам барои ки чӣ қадар сахт расида буд барои ман ки яъне театри мана таҳқир кард. мехоҳед дар бораи касбу корҳои гуногуну замонавӣ маълумот дошта бошед, вале намедонед аз кӣ пурсед ва ё ҷуръати пурсидан надоред. пас мо тамоми ин саволҳоро аз нафарони мехостаатон барои шумо мепурсем. онҳо тамоми воқеиятро ба шумо хоҳанд гуфт. шумо 10 саволи ғалатиро тамошо доред. Пурсед. баъд мебиришем. вақте худам дидам гуфтам метонистам ку ҳамеша аз филмҳое ки гирифтам қарздор шуда буд. ин воқеият. рӯзҳои наздик дар шабакаи мо.